салом дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям дӯстони азиз ва ҳар ки ҷое бошен худованд аввал нигаҳбонтон боша ва сар мекунем навора. дар навори имрӯзаи мо стенаҳои пастсафка дӯстон ҳозир адметка мондесем барои стенаҳои пастсафкара задан. боло 20 сантиметр адметка мемонем, бараи угл 30 сантиметр, байни полка меоя байнаш 40 сантиметраи байнаш. ҳозир адметка мондесем. баъдаи адметкамонӣ направляеши мезанем аввал танаи деволда. дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем, чунки дастгири шумо пешравии моай ва касоне ки дар канали мо меҳмонен ҳатман даромада обуна шен ва аз навигариҳои мо бохабар бошен дӯстон. ва бисёриётон подписатсия кардагиен, не ки зангулачаро гирён мондаги нестен дӯстон. вақте подписатсия карден ҳатман зангулачаро гирён монен ва он хотире ки кае ки мо видео партофтем, видеои мо аввалин шида барои шумо сабшениш меравад дӯстон. ба ҳамин хотир ҳама вақт подписатсия карден, зангулачаро гирён монем, бо беҳтарин мешавад. ва агар имкониятиш боша видеои моро дар имо ё ватсап ном поделитсия кунед бародаро, боз хубтар мешавад. ва ҳамин деволе ки мо стенаҳои пастсафка бояд бизанем, ҳамин деволда ҳамин девол 3 метр 53 сантиметр ай, хай 3.5 метр ай, баландиш 2.90 ай, паҳмиш 3.53. ҳаминҷа адметка монда расчёти стенаҳои пастсафкара гирифтесем дӯстон. д угл 30 сантиметри как столби гори меброя ва байни бо 40 сантиметр мемонем ва баъдан боз столби меброя. инҷа направляеширо дӯстон ба дубл задесем, дубли падбитон қатӣ, ба он хотире ки шикатору ғав сибат кардагия, ба ҳамин хотир дубл задесем, дубл конкрет намеқапаш. ва ина бародаро якм адметкае ки мондем 30 сантиметр направляеши задесемеш ва дуюм адметкамон инҷа направляеши задем, байниш 40 сантиметр ай. ва баъдаи направляеши задан бо профилиш мезанем, как каркасвори маҳкамаш мекунем дӯстон. ҳозир направляеши мезанем а як глав, ҷое ки адметка мондем направляеши мезанем. ва дӯстони азиз, дар ҳамин стенаҳои пастсафкаи мо як қити самарези семичка расход шидагиай ва 25 дона направляеши рафтагиай полни ба направляеши задагишем ва 3 дона профил, 3 дона профилҳои сахта ки 22 сомонаи конкрет нарафтагиай, направляешиҳоам сахтакай, направляеши милоими абиши нев, сахтакои качественниш. 25 дона направляеши, 3 профил ва 3.5 дона гипс рафтагиай дӯстон. баъд 1 кило дубл рафтагиай, 1 пачка самарези семичка рафтагиай, 2 пачка самарези падгипс рафтагиай дӯстон. 1 кило 300 грамм қариб 2 пачка рафтагиай самарези падгипс. баъдаи дубл задан 500 грамм чопик рафтагиай, бо дубл задем, байнои дублода бо ҳарҷо чопикам задагием дӯстон. шитоби чопикам конкретна ба қапаш, ба ҳамин хотир чопикам омадагиай. ва уголок рафтагиай дӯстон, уголоки 2 метра рафтагиай дар ҳамин стенаҳои пастсафкаи мо 10 дона рафтагиай. оли навор кардагием уголокзанира, уголок карочи барои углош рафтагиай дӯстон. 10 дона уголоки дигар рафтагиай ва як қупча шпакиловка рафтагиай дӯстон. то шпакиловка заниша камера кардагием, оле рангиш накардем, рангиш кардем баъдан мегӯем ки чанқа эмулсия ё ки чанқа колер рафтагия, расходи колер эмулсия клип ҳевашам мегем. ва ина профилҳоро задем дӯстон. якм стилои профил не направляешира таж полка меоя, фақат ози рамкаи стенаҳоя задесем. бо аи ду тарафи деволам 30 сантиметрӣ мепартоем, направляеши мезанем. Не дӯстон, 30 не 20 сантиметр, па ҳамин стенаҳои пастсафкаи мо 20 меоя. қатъи гипси шпакиловка ҳамаш пашти 23 сантиметр мешавад. ина ҳозир направляеши ду тарафи девола бояд бизанем. ин тарафша задесем, якма тарафи дасти роста ва баъдан ӯ параша мезанем.
ҳозина бу стенаҳои ба потолок як ҷоя аст. Стенаҳои пастсафкаи мо потолоқати як ҷоя дӯстон. ҳам профилҳое ки дар потолок партофтагием, дар ҳамун равои потолок партофтагия профил ҳамунҷо отметка мондагием мо баъдан направляющиро дар танаи ҳамун профилҳо сахт кардастем дӯстон. ина торда як направляющи дига мерава айлавто улава. хеле дида истудияи шумо дӯстон, як направляющи болода меяд, байни ё бо каркас мешава. Баъд на ки направляющиро дар профило дар направляющи болои ки дар гипс забдем, танаи гипса кардонда дар амво мезанем, под лицо мефурӯяд бо як донаи дига направляющи размери танаи девор будагӣ. ҳанам хел мефурӯяд. баъдан каркас меояд ина барош. ҳанам хел каркас направляющиро майда мебарем, мезанем ва ё ки профил боша профилш мезанем. дилхоҳ направляющи ё профила размери ҳамин мегирем, ҳанам хел мезанем, мемонем байнда размер мегирем, баъдан самарезиш мекунем как каркас ори ва ба ҳам направляющи профилҳоро меқапам, мустаҳкам меояд ва ҳам гипс меояд дар танаи ӯ. ба ҳамин хотир профил задистем. баъд метавонем ки вақти стенаҳои пастсафка занем бародаро, профил ё ки направляющи вақти потолок задем, по-албом отход мебарояд бародаро. ҳамин расчёти стенаҳои пастсафка 20 сантиметр боша, 20 сантиметра профил зиёдтӣ мемонад, направляющи ҳам зиёдтӣ мемонад. метавонем дар байнон ҳамун отход зачиҳои потолок ки вақти потолок гипсакардон занем, зачиҳошам метавонем дар ҳамин стенаҳои пастсафка истифода барем, дар ҳамин каркасҳои байнаш. чӣ хел ки ҳозир ман сахт кардам, бисёриш ай отходи потолок монад, направляющи профилҳо. ина ҳозир каркаси корпуси чоркунҷааш почти тайёр шид дӯстон. ина то тарам хел под лицо направляющи партофтем, байноша профил направляющи мондем, бо профилам ҳар ҷо барои стик партофтагием. ана хел сахтш мекунем, ҳам мустаҳкам сирб меояд, ҳам гипсам метавонем бо дар танаи ҳамин сахт кунӣ барай. ҳамин стенаҳои пастсафкаи мо 20 сантиметр дӯстон, қадди гипсам 23 сантиметр мешавад. шумо метавонед 25 бигирен, метавонед 30 бигирен, метавонед 15 сантиметр бигирен. дилхоҳ размера метавонед шумо бигирен, ҳам хел стенаҳои пастсафка бизанен. ва бародаро иҷа хонаро паҳмиш камтар паҳмтарак буд, мо хостем камтарак бузбаландтарак бизанем стенаҳои пастсафкамона. ба ҳамин хотир паҳмтарак мо расчёт гирифтем, 20 сантиметр где-то 23 сантиметр вори омад. баъд паҳми баъдам нито меояд 25-30 сантиметраш, ба фикрам ки нитои баъд меояд. хонара камтарак нахе чӣ хел бигӯм, ҷора бисёртарак мегирад. ба ҳамин хотир чанд қадр бориктараш бизанем, ҳамон қадар ба зеб меояд. мо хостем аввал 15 сантиметр бизанем, дидем борики баъд меояд, ба паҳми хона нито меояд. ба ҳамин хотир гирифтем 20 сантиметр тоғриш кардем. ина бародаро ҳозир каркасҳо задагӣ тайёрай, фақат гипс сахткуниш мондагиай. таашда полка меояд, душкора бигирем, ба тааша бо мезанем профил истуса. ина ҳозир каркаси ду тарафаш барои гипсакардонзанира тайёр шид. ва байни ҳамин стенаҳои байни ҳамин ҳозир чор тараф ду тараф ду пояи мондагиам чор поя шидагиай, байни ҳамин давол бо арг меояд дӯстон. ина тааш полка меояд, ду рияд полка меояд. ва ҳозир ина гипсш мезанем, ҳамин каркаси тайёр кардагимона гипс мезанем, гипс сахт мекунем. ина гипси бардагимо 30 сантиметрай, якум столбик 30 сантиметрай, байнаш 40 сантиметр ва дуюм столбик 20 сантиметр меояд дӯстон. 17 сантиметро на направляющи задагиай, гипси 17 сантиметра мезанем. ба ду тарафиш бо як гипси қатъи шпаклёвка ҳамаш расчёти 20 сантиметр гирифтагиай. гипс худаш 1 сантиметра, ду тараф ним сантиметри шпаклёвка уголок ҳамаш хай шавад, значит почти 3 сантиметр мешавад. 17 сантиметр гирифтагимо худаш 20 сантиметр тайёраш мешавад. ина дӯстон шумо метавонед хел стенаҳои пастсафка бизанед дилхоҳ размера. ва ҳамин стенаҳои пастсафка дар ними холигии борикии хона да биёяд, ба зеб меояд. баъзе бародаро
бисёри точка дар мебинӣ антенна дар паҳмии хона мондагианд, девори паҳмишда стенаи пасовка дар оҷа тоғрӣ намегирад. Агар байнишда бизанӣ нито меояд ду тарафиш холӣ, ё ки дар ӯ ҷамъ бизанӣ нитоа яй параи параш ягон сандуқаи шифонера мебела ягон чия палвон мемонанд, нито меояд. Ба ҳамин хотир дар ними борикиш бизанем ба зеб меояд дӯстон. ҳозир мо гипс задестем, ҳамин карказҳои тайёркардагимона гипсша заде рафтестем як лав ва ина қатъи паталок якҷоя омадагия. Баъд дар ҳамин стенаи пасовкаи мо бо галаген меояд дӯстон. Галагенаш қатъи паталок якҷоя гирён мешавад. Стенаи пасовка қатъи паталоки боло якҷоя часпидагиай галагенш ҳамин як намуд гирён мешавад ва ранги ҳамиам бародаро қатъи паталок якҷоя меояд. мақсад дар фигураи задагии гирди паталок як свет меояд, байни паталок дигар свет меояд. ҳамин гирди паталок кадом свете омад, пасовкаро ҳамун свет мезанем, ҳамашон якҷоя ба зеб меояд аз замин то паталока дӯстон. ва шумо ҳам метавонед дилхоҳ света вибр кунед ё бихоҳед стенаи пасовкаро отдельно ё ки болоро отдельно дилхоҳ свет қатъи метавонед шумо бизанед дӯстон. ҳозир гипси тарша размер гирифтеста, гипси тарро мебарем мезанем ва баъдан мегзарем ба қисми арк тайёркунӣ ва аркбарӣ. ина ҳозир гипсакардонша задем, тамом кунем гипсакардонзаниро. байни ан ҳамида хат кашидагиемона камтар метавон хат монд, арк меояд дӯстон. таҳша полка меояд, полкаша оли отдельно мезанем. аввал болоша мезанем, тамом мекунем, баъдан полкаро. ина дӯстони азиз гипсакардонзаниро тамом кунем. и бара гипс ба ӯ хотири назанем ки дар танаи янамхе направляющиро биридагӣ зигзаг ва хат кашидагием дар ҳамун хатто чопи қатъи як лав сахт карда мерем направляющиро. рамкаи таи ҳамун арк аввал тайёр мекунем ба направляющи. инҷа препаратиро шикоф карда ҳар кусоки биридагида чопик задестем. ина дӯстон каждый кусок чопик меояд. ва баъдан ина направляющи қатъи тайёр кардем арка. инҷа оли направляющи ҳуяй бозӣ кардагиай камтар, не ки вақти гипса бириди тайёр баъдан сахтиш кардӣ уже арки мо роҳ намебирояд худаш. оли направляющи зигзаг биридагиай ба ҳамин хотир бозӣ мекунад камтар, оли гипсиш назадем. полкаи таҳша дӯстон. ина ҳозир аввал арка гипса дар замин мебарем, баъдан мезанемаш. короче баъд ҳамин хати кашидагиро леззатати мебарем. хат кашидагиро зуд леззатати мебарем. курана мебариш то ки аз хат берун набурӯӣ.
Ина арки мо тайёр шуд. Ина арка бридем. И дар байни сенавои пасавка меояд и арк. ина бародаро мо арка бридем. ҳозир дар инҷа сахтш кесем. хаткаши аркмон бахшиш наёмаде ба ӯ хотире ки телефонмон рост гап заряд надошт ва ҳозир шумоам медонед бачаҳои тоҷикистонидагӣ медонанд ки свет нест дар тоҷикистон дар қишлоқҳо. ба ҳамин хотир телефонмон камтар безаряде заряд эконом қатъи истифода мебарем ва арккаширо шумо метавонед дӯстон дар навораҳои гузаштагӣ фаҳмондагим тарзи арк кашидана қисса кардона арк чӣ хел хат мекашӣ ва чӣ хел мебарӣ фаҳмондагиам ва дил хоҳам размер қатъи мегирӣ ришта ёки направляши фарқ надорад метка мемонӣ то ушмети қалам қатъи хатш бибурояд баъдан леза қатъи метавонед ҳамхел шумоам бибренеш ва ина мо арки бридагимона задем дар танаи ҳамун направляшиҳои зигзаг бридем инҷа тоғрикем дар танаи ӯ задемаш ва болои ҳамин арка гипсакардон қатъи ина бародаро маҳкам кардесем як лав болои арк қатъи таи арк бо гипс меояд ва дар арк мо галоген намондем ба ӯ хотире ки дар байни арк телевизор меояд ба ҳамин хотир галоген намондем ки нитой ва дар чоркунҷаҳои ду тараф галоген аёли тарзи уже галогенҳоро мебарам шикоф мекунам ҷоҳошона ва баъдан нишон медиҳам ки киҷо киҷоша галоген меояд бародаро ҳозир фақат гипси болои арка задесем як лав ина гипси болои арка маҳкам карда рафтесем дӯстон таштам гипс меояд вақте болои арка гипс задӣ гипса ними ҳамин сафедиша курча қатъи 10 сантиметр ё 15 сантиметр пам растшод мегирӣ хат мекашӣ баъдан сахт мекунӣ як лав мемонӣ меҷиқиш худаш мешкана вақти шикаст ҳамун гирди арк тов мехӯрад ана таи арка агар таъша бигем гипс бизанем ай ними ин сафеди гипс нева ай пиштиш хат мекашӣ ана хел як лав сахт мекунӣ шикаста меравад то таъра ина чӣ хел шумо дида истодем кам кам метавад ҷои ҳамун 10 сантиметра бридагии мо ҳар кадомаш хат дора уна ҳар кадомаш ҳамин хел хат мекашӣ ай пиштиш ва баъдан гипса сахт мекунӣ ҳам хел як курадна арк мета кадом размери арка тобти ё гипса дар киҷои бизанӣ ё кадом фигура даҳӣ метавонӣ пиша хат бикашӣ агар арк дошта боша ё давра дошта боша метавонӣ ҳам хел хат бикашӣ бизанӣ худаш мешкана ина ҳозир гипсзанӣ даруни арка қариб ки тамом кардем поён дар 2 кусоки дига меояд тамом бародаро 2 кусока сахт мекунем уже тамом мешавад чанд баъди ҷои самарезора ёки стикора фуген мезанем вақти фуген задӣ дигар занг намезанад самарез ва стикам намекафад ба ҳамин хотир фуген задан ҳатмӣ ай бародаро ҳама вақт стик ёки болои самареза фуген мезанем ина арки задагимона гирдаше ина бародаро уголок задесем гуфтам ку 10 дона уголок рафтае уголокҳо дар ҳамин гирди арк ва дар гирдои ҳамин киҷое ки стика ёки чоркунҷа стика ё чоркунҷа бародаро дар ҳамун точкаҳо уголок меояд барои угл додан шитоби ба зеб биёяд мешавад ҳамин уголок назанӣ шпаклёвкаро бизанӣ ва баъдан нажда кунӣ угл бита ёки угл биброрӣ ӯ хелам мешавад хел просто кашокаш кам тарак бисёр ай барои ҳам кор сабук шудан ҳам ба зеб омадан чӣ хели уголока мезанӣ угл метаҳад ана ай так бугӯй шпаклёвка бизанам углҳоро баъдан нажда кунам чени уголок угли рости фасон наметавад ба ҳамин хотир хубтараш уголок бизанем уголок хубтар ай бародаро мо як лав дуруни аркда уголок задесем арке ки сахт кардем дуруни берунша ина уголок задесем дӯстон шумо метавонед ҳам хел уголок бизанед ҳамин уголоки задагиро баъдан бо фуген мезанед дӯстон лавлавои уголока қатъи шитоби ҳам самарезора маҳкам кунад ҳам фуген конкретна биқапаш ба ҳамин хотир шумо метавонед як лав уголокҳоро фуген бизанед ки ҷои дар уголок задагия ҳамаша фуген қатъи мазид мекунем
ва ина байне ки полка меояд гуфтем байни ҳамин чоркунҷаро ҳамина угало қати ҳаминда тарафша угало қати рост мекунем угалоқҳои пластмаси қати ай угало ки ай пластмаси чоркунҷа тая ростакда аршни угалок барои фигура бигирен тарҷиҳ бигирен ӯ хубтара ва ҳам ғафсара ба қувват меояд. ва дӯстон ина мо угалокзаниро тамом кем мегзарем ба қисми поёни стенаҳои пастсафка. қисми бологиш тайёр шид ина покиза тайёрай байна ҷои розеткаи телевизора антеннаи байнаи таҳша полка тайёр мекунем дилхо чизе ки мехоҳӣ мемонӣ фақат чизҳои тар нея гилои пластмасияи китобай дилхо чиза метавонӣ дар ин полкаҳои таҳ бимонӣ фақат чизҳои овдор намдора намемонӣ ки гипсаи нам бикашад дам мекунад безеб мешавад ба ҳамин хотир чизҳои қоқ мемонӣ дилхора ва ина мо аю пара направляющий задем байнашда профил зем ай ду тараф аю пара направляющий пара профил размери як профила гирифтем чтобы бораи як профила бута ба ҳамин хотир як профил зем ин направляющиро чанд қа метавонед дӯстон қариб занен ҳамон қадар хубай барои болоида ягон чи мемонанд вазн меояд ба ҳамин хотир қарибтар мустаҳкам сириб меояд ва гипсои шумо намешканад чанд қа метавонед ҳамон калта бибирен размери ҳамон қарибтарак бизаненаш. вақте направляющиро задӣ ва метавонӣ ки болои ҳамида бо гипс партои гипс бизанӣ ин хеле метавонед шумо гипс бизанед дӯстон. ва касоне ки дар канали мо меҳмонен ҳатман даромада обуна шен ва касоне ки мехоҳен ҳамхел ремонт кунен ва айбдаш намебироен номероро дар охири видео мемонам метавонен занг бизанен бо тарзи коркардашам мефаҳмонам ва касоне ки мехоҳен ремонт кунен ҳамхел пастсафка системаи пастсафка бизанен дар ҳамон номеро занг бизанен ашоти нарх наво чақчақ мекунем ва дӯстон ина мо профилзаниро тамом кем профили направляющийро зем тамом кем ҳозир ҳамхел апишка мекунем таҳарам апишка меояд таҳам ина як слои гипса партофтем апишкаш кардем бо таҳгиша як слои дига гипс мепартем ушам апишка мекунем бародаро ва баъдан анами профилҳое ки тофтеса поя ва ҳами профилода бо ёдам гипс размери худи 6 сантиметра гипс мезанем ранги нами барако подлицо гипс мезанем дӯстон. ҳозир мегзарем ба қисми гипсзанӣ ина чӣ хеле гуфтем ки гипс мезанем дар танҳои ҳамин профил ина бародаро гипс задесем дар танҳои профил размери паҳми ҳамро мегирӣ гипса ва гипса баъдан анам хел мебирӣ гипса мезанӣ бо болои ҳамин гипсои задагида ҳамаям ёда бо уголок мезанем бародаро уголокҳои пластмаси чӣ хеле болода забдам ҳамиҷадам хел уголок мезанем. ва бародаро як чи дигарро нагуфта будам дар ҳамин стенаҳои пастсафкаи мо 5 кило фуген рафтагиа дӯстон ва як рулонҳои майда ки сеткаи малярди дар стико рафтагиа дӯстон як рулон сеткаи майдаак дар стико рафтагиа 25 направляющий рафтагиа 3 профил 1 кило дубл ва 500 грамм чопик рафтагиа дӯстон 2 коробка самаризи пад гипс рафтагиа ва як коробка самаризи семичка рафтагиа дӯстони азиз ин қадар 3.5 дона гипс расход шидагиа об шидарами полни дарами расход то исусо 3.5 дона гипс расход шидагиа дӯстон ина шашакзании профилам тамом кем охиронаш мондагиа иншаалло ки қариб ки тамом шид стенаҳои пастсафкаи мо. дӯстони азиз дастгириро фаромӯш накунед чунки дастгири шумо пешравии моай ва ҳатман дар канал обуна шен дӯстон касони меҳмонен ва фикри ақидаихтонам метавонед дар комментария бинависонед барои он ки фикри шумо барои мо муҳим аст. дӯстони азиз ҳар каминен яхча бинависонам ва агар имкониятш бошад дар имо ватсаптон ҳам видеои моро поделиться кунем бо беҳтарин мешавад дӯстон. ва дӯстони азиз дар имо ё ватсап поделиться кунем беҳтарин мешавад видеои моро
ва ҳамун колокольчика гирён монем. Бародаро бисёриёт мегӯянд ки дер видео мепартоем. Ман ба ӯ хотири дер видео мепартом бародаро ки ҷои да закас биғалта кор биғалта кора мезанем саршавиш то будшавиш ҳама қариб 3-4 рӯз мегзарад. Ба ҳамин хотир дар як ҳафта ё як видео ё дар 2 ҳафта як видео мепартом бародаро. Ба ҳамин хотир камтар видеоро дертар мепартоем, не ки ҳамун колокольчика гирён бимонен. Ҳар гоҳи мо видео мепартоем сабшини шумо да меояд, метавонед шумо ҳам хедар омада тамошо кунед. Ва ина уголок задесем дар ки ҷои да угл омадаги ҳамашда уголок задесем дӯстон. А як лав уголокҳои пластмассӣ аришни ҳаста уголокҳои бо ҳам хеле чоркунҷа қад намешавад, не ки аюда аришин бигирен. Аришни ғафстаракай вош камтар тинуктара метавонен аришни уголок бигирен бизанен ба қувват меояд дӯстон. ва пеши уголок задан аввал гипса нигаҳ мекунӣ биромадагӣ нитоиёша ба малярни корча мебрӣ тоза мекунӣ наjdак мекунӣ баъдан уголока мезанӣ ки штоби рост биёяд. Агар биромадагӣ гипса таҷҳид накунӣ наjdак накунӣ уголока бизанӣ нито меояд дӯстон. ба ҳамин хотир ҳатман бибирен наjdак кунед баъдан уголока бизанед. анамхел шумо ина мо ҳамун гипсое ки задем ай болову ай поёниш бо уголок задесем. Ягар уголока самарез қади задесем метавонем фугин қати ҳам бизанед, не ки дӯстон мо самарез қади задемш ба ӯ хотире ки рост биёяд. Дигар вақте фугин задӣ болошда бо уголока меҷиқӣ камтарак вақт ҳам мегирад. хеле баъд метавонӣ озод мазид кунӣ уголок ноҷамида метавонӣ мазидш кунӣ бираҳӣ. ои хеле кор камтар сабуктарак мешавад. ба он хотире ки уголок бисёр задагием даистане. ои пасавка самарезиш кунӣ самарез хубтарай ва тезтара кор пеш меравад дӯстон. ина полкаорама як глав уголокҳои пластмассӣ зада рафтесем. яҷа уголок камтар охирон уголока ба ҳамин хотир кусокҳои зачи мондагиро задесемш рияти охиронша. иншоалло ки ина тамом шид ва 10 дона уголоки мо ҳам сару банук расондак дар ҳамин стенаҳои пасавкаи задагимон дӯстон. ва ина бародаро стенаҳои пасавкаи мо покиза тайёр шид. фикри худтона боз як бор дигар дар комментария бинависонед. баъд дар полкаҳои тагӣ 3 дона галаген меояд дӯстон. ина шикоф кардесем 3 дона галаген дар полкаи тагӣ меояд ва дета столби ки хезондем барои ҳамуда як байни ҳамвода бо галаген меояд ду тараф. ина бародаро стенаҳои пасавкаро як слои шпаклёвка зем тайёр шид. фақат рангкуниш мондагиай. ва ина бинен дӯстон кори моро ва фикрақидаи худтона бинависонед дар комментария ва дастгириро фаромӯш намекунед чунки дастгири шумо пешравии моай ва дар ҳамин номерои болои экран мондагӣ метавонед занг бизанед. нашоти нарх наво бо чақчақ мекунем дӯстон. ва ҳар ки ҷое бошед худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз панҳотон ба худо то видеои ояндаи Сафархон ТВ ра.